фақат хубӣ мемонад дар ҳамин дунё. намедонем пагоҳ чӣ мешавад. барои аввал имрӯз хубӣ кунем, пагоҳ ҳастем нестем, аллоҳ медонад. салом алейкум апо, салом алейкум ако, додаро, апо, хоҳаро. ман модари ами бачаак дар шаҳри Екатеринбург дар больницаи Сораковой номери 1. 16 рӯз шуд бачаакам бепилхова, дакме надора. духтуро ай рӯзи душанбе, пага рӯзи душанбе, ай рӯзи душанбе 25,000 гуфтестиян рӯзи ховравиша. ба кӯмаки шумо ниёз дорам. намехоҳам ки бачаакам зиндаи аппаратоша бикушанд. зарраеам боша, умед дорам ки зинда мемонад. тасб судорги додагиаша, шок дағалтидагия, дар майнаи сараш менингит меган, дар реаниматсиони ховай. 2 моҳара пир кардагия, 3 моҳа шидестаи бачаакам. кӯмакам кунед. ай шумо хоҳиш дорам. боқӣ дар паноҳи худо бошед. номерои картам 922 610 76 86 Сбербанк. Момагул Рустамовна мемеброя. кадомед ёрдам мекунед аз барои Аллоҳ, кадомед наметонед дар ҳаққи бачаакам дуогӯ бошед. боқӣ дар паноҳи худо бошед. мо ҳеҷ, замона ҳеҷ, дунё ҳама ҳеҷ. эй ҳеҷ зи баҳри ҳеҷ, бар ҳеҷ мапеч. доне ки зи одамӣ чӣ мемонаду бас, меҳр асту, муҳаббат асту, боқӣ ҳама ҳеҷ. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. чӣ хеле ки навора тамошо карда омадед, ҳамин додари мову шумо муҳаммадҷон ном дорад. модари ҳамин кӯдак навор карда роӣ кардаги бибешон кати мо гап задем дирӯз. номерои телефоншон дар зери навор мешавад, номерои карташон дар зери навор мешавад. муроҷиати ман ба кулли подписчикони худам канали фикри шумо ва муроҷиати ман ба бобои лангари, бобоҷон 88 ва дигар блогерое ки аудитории зиёд доранд, эҳтиромона хоҳиш мекардам ҳамин навора гиред дар каналотон гузоред. каме ҳам бошад ҳамин додарчамона ёрдам кунем. агар ягон одами калонсол бошад, одами қазиқ намешавад, кӯдак аст, умедворам ҳастем, дуо мекунем ки аллоҳ шифои комилу оҷил диҳад ва дар таги теғ сиҳат саломат биромада бошад. бовар кунед, хеле вазбин аст вақте кӯдаки майда касал мешавад, бемор мешавад, одам рости гап хеле зиқ мешавад. тамошо кардан натонистам, хеле бовар кунед душвор аст ва эҳтиромона хоҳиш мекардам ҳамин навора падилиса кунед, лайк монед ва дигар каналҳо партоед, падилиса кунед, сабшеста монед. илтимос ҳамин коре кунем ки ҳамин додарчамон каме ҳам бошад, кӯмак кунем. ҳамин модар ба умед аст. бовар кунед модар, мо шумо навора тамошо мекунем, мегузарем, ин модар ҳар рӯз кӯдакаш нигоҳ мекунад, месӯзад. ягона инсоне ки барои фарзанд месӯзад ин модар аст. падар низ месӯзад, гуфтан наметонад, модар месӯзад, мегӯяд, гиря мекунад. барои биёед барои ҳамин додарчамо каме ҳам бошад кӯмак кунем. ҳамин навора падлиса кунед бародари азиз, боқӣ дар амони аллоҳ бошед. ҳамин дунё ба ғайр аз кори некӯкорӣ, сухани нағз, якдигара дастгирӣ кардан, дар фикри якдигар будан, дар фикри ободӣ як ҳамватан, дар фикри ободии ватани азизамон бошем, якдигарро дастгирӣ кунем каме ҳам бошад. фақат хубӣ мемонад дар ҳамин дунё. намедонем пагоҳ чӣ мешавад. барои аввал имрӯз хубӣ кунем, пагоҳ ҳастем нестем, аллоҳ медонад. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. чӣ хеле ки мебинед, мо дар стрижка пилус қарор дорем. воқеъ дар шаҳри Екатеринбург, кӯчаи Малшева 100 чанд буд акӯшавоб 138 бародари азиз. инҷо дар паҳлӯи росташ чиз аст, красне бело валберес аз онам ҳаст.
наздики Уральский федеральный университет. Качи хеле ки мебинед прическои нав, видеои нав дар хизмати шумо ҳастам. Накишҳо клиент дорам, дар интизори шумо ҳастанд. Аз номи канали фикри шумо гам мезанед, ҳатман скидка карда мешавад. 300 рубле прическа сар мешавад. Чӣ хеле ки фармоед, арзон реша метавонед кантовка кунед. Чӣ хеле ки шумо мефорад, акои Шаҳоб дар хизмати шумо ҳастанд. Нукта намонад ин помещение аз тоҷики худамон аст. Зиёда аз 4 ё 5 та точкашон дар шаҳр аст. Дар Белинский 141 аст, дар Восточной наздики Уведеба ҳаст, напротиви Шартарский рынок. Дизайнераша бинед чӣ хеле хушрӯ. Ман фахр мекунам ки тоҷикои худамон омада дар шаҳрҳои Россия хеле бизнесҳо мекунанд ва пешравиҳо мекунанд. Тоҷикистон ба пеш, тоҷикистониёни рӯи дунё ба пеш, тоҷикон ба пеш. Ободу сарбаланду пирӯз бошед. Дораи азиз, ногуфта намонад ҳамин хазайни ҳаминҷа акои Ислом, хазайни стрижка плюс дар шаҳри Екатеринбург 3-4 точка доранд. Стрижка плюс то охири навор тамошо кунед. Ҳамин кӯдаке ки навор кардем ҳатман дастгирӣ мешавад аз ҷониби соҳибкори тоҷики худамо худохоҳад акои Ислом. Ҳамин наворро падлиса кунед худохоҳад ва марҳамат кунед. Стрижка плюс дар шаҳри Екатеринбург, Малшева 138, Белинского 141, Восточный 138 хато накунам, напротив Шартарский рынок. худохоҳад видеоҳои оянда ба ҳама тоҷикои навор мекунем. ҳозир Московская ба якти дига кушода мешавад. унҷа барои чӣ мешавад, чӣ буд акаи Шаҳоб? унҷа буд барои бизнес классам хеле, инҷа эконом, средний комфортам хеле